ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманди телевизион. барномаи навбатии маърифати ҳуқуқиро барои шумо манзур месозем. ба иттилои шумо мерасонем ки соли дуюм аст бо ибтикори бевоситаи прокуратураи шаҳри Панҷакен, прокурори шаҳри Панҷакен, мушовири адлияи дараҷаи 1 муҳтарам Искандар Раҳматзода барномаи маърифати ҳуқуқӣ таҳия тавассути садову симои шаҳри Панҷакен ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ба интишор мерасад. дар барномаи имрӯзаи мо як қатор мавзӯъҳои муҳим, шарҳу изоҳи қонунҳо ва масъалаҳое ки имрӯз барои рушди ҷомеа ҳаматарафа мусоидат мекунад мавриди баррасӣ ва саволу ҷавобҳои мушаххас қарор мегирад. дар ин барнома намояндаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен, прокуратураи шаҳри Панҷакен, суди шаҳри Панҷакен, раёсати агентии ҳифзи иҷтимоӣ ва нафақа дар шаҳри Панҷакен ва инчунин намоянда аз маркази мақомоти васоё ва парасторӣ ширкат меварзанд. ҳоло дар оғози барнома аз муҳтарам Хушнуназаров, ёрдамчии прокурори шаҳри Панҷакен, эҳтиромона хоҳиш мекардам ки дар бораи кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон як маълумоти мухтасар медодед. марҳамат. Конституцияи ҷумҳурии Тоҷикистон ин худ қувваи олии ҳуқуқӣ дорои мебошад. Меёроиҳо мустақилан амал мекунанд. Бо ин тартиб дар ҷумҳурии Тоҷикистон мустақилиятҳои мавҷуда тибқи кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба танзим дароварда мешаванд. тибқи талаботи моддаи 2 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба оила шарт ва тартиби ақди никоҳ қатъ ва беэътибор донистани онро муқаррар менамояд. инчунин муносибатҳои шахсии ғайримолумулкӣ ва молумулкиеро ки дар оила миёни зану шавҳар, падару модар, фарзандон ва дигар аъзоёни оила ба миён меояд ба танзим дароварда мешавад. ташаккури хеле зиёд. бинандаҳои азизу арҷуманд, ҳоло дар барномаи мо муҳтарам Дилшод Додабойзода, корманди масъули шӯъбаи минтақавии мубориза алайҳи ҷиноятҳои муташаккилона дар водии Зарафшон ҳузур доранд. лутфан муҳтарам Дилшод Додабойзода ба 2 саволи мо посух медодед. ҷиноятҳои кибирӣ кадом ҷиноятҳо ҳастанд ва онҳо чанд намуд доранд? мардум, шаҳрвандон чӣ бояд кунанд ки аз ин ҷиноятҳо худро эмин нигаҳ доранд? чхеле ки ба мо шумо маълум аст, дар замони муосир технологияи рақамӣ қисми ҷудонопазири ҳаёти мо шудаанд. интернет, телефонҳои хушманд ва шабакаҳои иҷтимоӣ имконияти зиёд медиҳанд, вале ҳамзамон хатарҳои нав ба вуҷуд меоранд. яке аз чунин хатарҳо ҷиноятҳои киберӣ ба ҳисоб мераванд. ҷиноятҳои киберӣ ин амалҳои ғайриқонунӣ мебошанд ки бо истифода аз компютер, интернет ё дигар технологияи рақамӣ анҷом дода мешаванд. ба онҳо дуздии маълумотҳои шахсӣ, қаллобии онлайн, рахна кардани саҳифаҳо, паҳн кардани вирусҳо ва таҳдид дар шабака дохил мешаванд. ба инҳо мисол шуда метавонанд ҷиноятҳои қаллобии киберӣ, яъне бо истилоҳи забони англисӣ фишинг. ин маънои онро дорад ки яъне ҳамчун моҳи қабл онҳо ҷинояткорони киберӣ силка ва дигар паёмакҳоро ба шахсони алоҳида ва ташкилоту дигар корхонаҳо равон менамоянд. ҳангоме ки надонистани маълумот дар бораи ҷиноятҳои киберӣ одам ба гумроҳӣ дода шуда маблағҳои пулӣ, сирҳои махфии худро аз даст медиҳанд. ба ғайр аз ин бо мисол шуда метавонад ҷиноятҳои кибертерроризм, яъне ҳуҷум ба системаҳои давлатӣ, ҳукуматӣ, шахсони алоҳида мебошад ки ҳангоми рахна кардани он сирҳои махфии давлат ба дасти онҳо мегузарад. вақте ки ин маълумотҳо ба дасти онҳо мегузарад, ба амнияти ҷамъияти давлатӣ зарарҳои худро мерасонанд. боз ба ин мисол шуда метавонад вирусҳое ки аз тарафи кибер ҷинояткорон паҳн карда мешавад, барномаҳои компютери мо ворид гардида онро нобуд месозад. дар натиҷа тамоми маълумотҳое ки солҳои тӯлонӣ дар компютерҳо ва дигар барномаҳои мо ҷамъ омада буданд аз байн меравад. ба мисоли ин соли 2017 дар давлати олмон киберҷинояткорон силкаро паҳн намуданд ки ҳангоми ба барномаҳои компютерӣ ин давлат ворид гардиданд, тамоми компютерҳое ки системаи электрони Windows-ро дар бар мегирифтанд аз байн рафтанд ки он ба давлати онҳо хеле зарари ҷиддӣ оварда расонид.
از طرف شعبه منطقوی برای ایمن نگاه داشتن از همین جنایت‌های کیبری کارهای ترغیباتی و تشویقاتی پیش می رود. албатта вобаста ба ин бо ҳамбастагӣ бо мақомоти прокуратураи шаҳри панҷакент бо дигар мақомотҳои дахтор дар ҷамоатҳо дар тамоми ҷои ҷамъшавии мардуми зиёд мо корҳои тарғиботи ташвиқотӣ бурда барои бохабар намудани мардум ва тарзи истифодаи дурусти шабакаҳои иҷтимоӣ корҳои тарғиботи ташвиқотӣ бурда истодаем. барои онҳо мисол оварда метавонам ки ҳангоми кушодани саҳифаҳои интернетӣ бояд паролҳои мустаҳкам ҷойгир карда шавад. ҳаракат кардан лозим ки дар он маълумотҳои шахсии худро ворид нанамоем. боз ба ин мисол шуда метавонад аутентификатсия, яъне ки думарҳилагӣ дар баъзе аз шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамин барнома насб карда шудааст. ҳангоми пайваст намудани аутентификатсия ворид шудан ба системаи шабакаҳои иҷтимоии шумо мушкил мегардад, ё ки насб намудани антивирусҳо ба компютерҳо ба телефонҳои мобилӣ онҳо метавонад эмин нигоҳ дорад ки ба телефони мобилӣ ё компютери шумо вирусҳои зараровар ворид нагардад. ба ғайр аз ин аз нав боргирӣ намудани, яъне ба ислоҳи забони русӣ обновид кардани шабакаҳои иҷтимоӣ он ҳам метавонад ки маълумотҳои шахси шуморо эмин нигоҳ дорад. зеро соҳибони шабакаҳои иҷтимоӣ ё ки ба мисол мебарем инстаграм, мессенҷери ватсап, онҳо низ кӯшиш мекунанд ки барномаи худро эмин нигоҳ доранд. аз ҳамин сабаб вақте ки онҳо шабакаи худро эмин нигоҳ медоранд, аллакай ба мо низ онҳо барномаи эмин нигоҳ доштаро пешниҳод менамоянд. бинандаҳои азизу арҷуманд, ҳамсӯҳбати навбатии мо судяи суди шаҳри Панҷакент Манучер Мирзозода мебошанд. аз шумо лутфан хоҳиш мекардам ки дар бораи ҳуқуқи тақсими мерос, меросхӯрон ва онҳое ки ба ҳамин қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бояд алоқаманд бошанд маълумоти муфассал медодед, зеро ба ҳамагон маълум аст ки солҳои охир баҳсу мунозираҳо атрофи мерос хеле зиёд аст ва дар мақомоти суди шаҳри Панҷакент низ чунин парвандаҳо низ баррасӣ мешаванд. масъалаи меросгирӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз проблемаҳои муброми рӯз гаштааст. баҳсҳо дар судҳо зиёд ба назар мерасанд. бинобар ин масъалаи меросгирӣ дар кодекси мадании ҷумҳурии Тоҷикистон ба танзим дароварда шудааст. мерос ин ҳуқуқу ӯҳдадориҳои молумулкӣ ва ғайримолумулкии шахсе мебошад ки пас аз вафоти ӯ қатъ намегардад ва яклух ба ворисон тибқи муқаррароти қонун мегузаранд. ба ҳиссаҳои меросӣ он моликият дохил мегардад ки ба меросгузор дар асоси қонун тааллуқ доштаанд. аслан мерос пас аз вафоти шахси воқеӣ ё ки дар натиҷаи вафотёфта эълон кардани ӯ кушода мешавад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ду шакли қабул кардани мерос мавҷуд мебошад. ин шакли якум меросгирӣ тибқи васиятнома ва шакли дуюм меросгирӣ тибқи қонун. меросгирӣ тибқи шакли васиятнома чунин мебошад ки шахси воқеӣ ҳамаи молмулк ё як қисми молмулки худро ба як ё якчанд шахс ё ин ки шахсони ҳуқуқӣ ё ин ки давлат васият менамояд ва тибқи салоҳдиди худ васиятгузор метавонад ки ҳиссаи меросгиронро тибқи салоҳдиди худ дар васиятнома муайян намояд. ҳамзамон васиятгузор ҳуқуқ дорад ки бе шарт додани ягон сабаб якчанд ё ҳамаи меросгирони тибқи қонунро метавонад аз мерос маҳрум созад. агар васиятнома мавҷуд набошад, меросгирӣ тибқи қонун сурат мегирад ки дар ин маврид меросгирӣ аз рӯи навбати муқаррар кардаи қонунгузорӣ анҷом дода мешавад ва ҳамаи меросгирон бо ҳиссаҳои баробар ҳуқуқи мерос гирифтанро доранд. меросгирони навбати якум аз рӯи қонун бо ҳиссаҳои баробар ин фарзандон, ҳамсарон, падару модар, фарзандхонди меросгузор, инчунин кӯдаки шахси вафот карда ки пас аз вафоти ӯ зинда таваллуд шудааст мебошанд. ба меросгирони навбати дуюм бошанд бародарону хоҳарони меросгузор, бобои бибӣ,
ҳам аз тарафи модар ва ҳам аз тарафи падар дохил мешаванд. меросгузорони навбати сеюм бошанд бародарону хоҳарони падару модари меросгузор, яъне амак, ама, хола, таво дохил мешаванд. ҳамзамон қонунгузор ҳиссаи ҳатмии меросро муқаррар намудааст ки сарфи назар аз он ки меросгузор дар асоси васиятнома агар молу мулкашро васият карда бошад, инчунин фарзандони ноболиғ ва ё корношоями меросгузор, падару модар ё ҳамсари корношоями мерос ба ҳиссаи ҳатмии мерос ҳуқуқ доранд. барои ба даст овардани мерос, меросгир бояд онро қабул карда бошад. қонунгузории маданӣ ду шакли қабул кардани меросро муқаррар намудааст. ин шакли якум бо роҳи додани ариза ба мақомоти нотариати ҷоӣ кушодашави мерос ва шакли дуюм ба соҳибӣ ва ихтиёрдорӣ кардани молу мулки меросӣ шурӯъ намуданд. амалҳое ки мо номбар кардем бояд аз ҷониби меросгузор дар давоми 6 моҳи пас аз кушода шудани мерос анҷом дода шавад. ва агар меросгузор дар муҳлати муқаррар гардида меросро қабул накарда, бо сабабҳои узурнок муҳлати қабули меросро гузаронда бошад, суд метавонад дар асоси аризаи ин шахс муҳлати гузарондани қабули меросро барқарор кунад. агар меросгирон меросро дар асоси қонун меросро қабул карда бошанд ва дар хусуси тақсим кардани мерос байни онҳо созиш ба миёна биёяд, дар ин ҳолат тақсими мерос тибқи тартиби судӣ анҷом дода мешавад. бояд қайд намоем ки меросгироне ки меросро қабул кардаанд, дар баробари меросро қабул кардан инчунин уҳдадориҳои меросгузорро қабул менаманд. яъне агар меросгузор қарздор бошад, меросгирон барои қарзи меросгузор ҷавобгарии муштарак доранд. яъне ки ҳар як мерос ба андозаи мол мулки ба мерос гирифтааш аз қарзи меросгузор ҷавобгарии муштарак доранд. محترم منوچهر میرزازاده در خانواده دو دختر دو پسر به دنیا آمدن، کلان شدن. دخترها هم حقوقی میراث دارند. شوهر دارند، خانه دیگر دارند، عائله دیگر دارند. тавре қайд кардем, фарзандон вобаста аз писар ё духтар буданд, фарзандони меросгузор меросхӯрони навбати якум ҳисоб мегарданд ва ҳиссаҳои баробар доранд барои қабул гирифтани мерос. ҳиссаи баробар? ҳиссаи баробар доранд. хоб дар бораи васиятнома падар ё модар метавонад ки ба ҳамон ба 4 фарзанд ба яке аз онҳо васиятнома диҳад ва дигарашон надиҳад. он 3 нафаре маҳкум мешаванд. ҳамин хел аст. тавре қайд кардем, агар молу мулки васият мекарда ба шахси васиятгузор дар асоси қонун тааллуқ дошта бошад ва нами васиятгузор соҳиб мулки ҳамон молу мулк бошад, бе шаҳр додани ягон сабаб ҳуқуқ дорад молу мулкро тавре қайд кардем ба як фарзанди худ ё ба якчанд фарзанд ё метавонад ҳамаи фарзандони худро аз мерос маҳрум сохта мероси худро метавонад ба давлат васият кунад. ташаккури хеле зиёд. ҳоло ман аз шириншоҳ нуруллоев ва ҳамзамон аз ҷовидон омаров муфаттиши прокуратури шаҳри панҷакенг хоҳиш мекунам ки дар бораи истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ андешаву мулоҳизоти худро арзёмӣ мекардед ва лутфан мегуфтед ки чӣ бояд кард ки мо як фарҳанги истифодаи ин шабакаҳоро дар ҷомеа ҷорӣ созем. устоди азиз, барои бисёр саволи мушаххас ташаккури зиёд мекунам. воқеан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам имоми раҳмон борҳо таъкид мекунанд ки ҳар як сокини худогоҳу хешнашиноси тоҷикистони азизро зарур аст ки талқингари ғояҳои давлатдорӣ бошанд, аз мактаби бузурги давлатсозиву давлатмеҳварии пешвои муаззами миллат сабақ гиранд ва боз ҳам барои гулгулшукуфоии кишвари маҳбубамон тоҷикистони азиз гомҳои устувор бардоранд. таҳлилҳо нишон медиҳад ки то рафт авҷ гирифтани вазъияти сиёсии ҷаҳон ва ба ибораи пешвои муаззами миллат ҷаҳони пешгоинашаванда ки моро интизор аст, аз ҳар як сокини кишвар зираку ҳушёрии баландро тақозо мекунад ки яке аз омилҳои асосии ин дар ҷангҳои иттилоотӣ фаъолона ширкат варзидан аст. чӣ хеле ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ мо мушоҳида мекунем, чанде аз хоинои миллат, чанде аз афкорҳои бегона ки аз дур истода ба оинаи миллати мо санги маломат мезананд,
бо ҳар роҳу восита бо дасисаву найранг бо тӯҳмату тавҳин мехоҳанд ки ба сохтори конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон халал эҷод кунанд. аммо дар баробари ин мутаассифона шаҳрвандои тоҷикистон ки ҳамчун масъулият ва ҳамчун ӯҳдадории шаҳрвандии худро ки тарғибгари дастовардҳои миллӣ бошанд кам ширкат меварзанд ва аксарият тамошобин ҳастанд. мо барои чӣ чунин суханҳо кардем ки зеро дар сомонаҳои иҷтимоӣ фейсбук, ютуб, телеграм, инстаграм гурӯҳҳои ифротӣ ки зиёда аз ҳазорҳо муштариро бо ҳар роҳ восита ҷалб месозанд мехоҳанд ки халалдор намоянд, бо ҳар роҳ восита ваъда медиҳанд ки мо масалан пагоҳ фардо метавонем ки ғояҳои давлатдории навинро ба даст биёрем. аммо ҷавоное ки аркони баланди исломиро намефаҳманд ва дониши дунявии динӣ надоранд зуд ба ҳамон ақидаҳои ифротӣ дода мешаванд. ва мусаллам аст ки админҳое ки дар пушти сомонаҳои иҷтимоӣ яъне ки хоинҳои миллат меистанд онҳо шахсое ҳастанд ки аз ҷиҳати ислом бисёр дарк мекунанд, масалан қуръонро мефаҳманд, ҳадисро дарк мекунанд ва ба ҳамин васила ки сустии ҷавонои тоҷикро истифода карда яъне ки бар ваъдаҳои дурӯғин, ваъдаҳои бархилоф, ваъдаҳои барзиёд ки музимаоши баланд метиҳанд ҷавонои моро дарк мекунанд. ва ман аз тамоми шаҳрвандони шаҳри панҷакен хоса ҷавонони баоро ба номус ки имрӯз бо ибтикори пешвои муаззам миллат тамоми шароитҳо барои мо ҷавонон муҳайёст эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дар ҷангҳои иттилоотӣ фаъолона ширкат варзанд, ба хурофоту ба ҷаҳолат дода нашаванд. зеро пешвои муаззам миллат борҳо таъқид карданд ки ҷаҳолат бадбахтие ба сири миллат меорад. ҳамин хурофоту ифроту ҷаҳолатро аз худ дур кунем ва фақату фақат дар паҳлӯи сиёсати пешгирифтии пешвои муаззам миллат содиқ бошем ва барои боз ҳам ободиву озодии тоҷикистони азиз сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистонамон бо корҳои бунёдкориву созандагӣ ҷашни бузурги миллиро пешвоз гирем. Ташаккур. имрӯз ҷиноятҳои хусусияти экстремизм дошта ҳамчун вабои аср ба амнияти ҷаҳон ва ҳар як сокини сайёра таҳдид карда барои башарият хатаре на камтар аз силоҳи ядроиро ба миён овардааст. дар замони мо шахсоне ҳизбу ҳаракатҳо ва созмонҳое ҳастанд ки кӯшиш менамоянд мақсаду маром, ғояву андеша, афкор ва нақшаҳои худро ба ҳар роҳ васила ва ҳатто бо амалҳои тундравона амалӣ созанд. аз сабаби оне ки имрӯз теъдоди истифодабарандагони сомонаҳои иҷтимоӣ рӯз аз рӯз афзуда истодааст, ин агар аз як тараф ба фоидаи кор бошад, аз тарафи дигар паҳлӯҳои манфиаш хело зиёд аст. ба мисоли дигар гӯем, агар фурсати бисёр муносибест барои нафароне ки ғаразҳои муғризонаи худро дар ин фазои маҷозӣ беназорат ва бедару дарвоза амалӣ менамоянд. ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун аъзои созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ барои мубориза бар зидди экстремизм тамоми тадбирҳоро андешида истодааст. дар ҷумҳурии тоҷикистон тибқи ҳалномаҳои суди олии ҷумҳурии тоҷикистон аз 9 октябр ва 8 декабри соли 2014 ва 14 апрели соли 2015 фаъолияти чунин созмонҳои экстремистӣ мисли Алқоида, ҳаракати Туркистони Шарқӣ, Салафия, ҷамоати Ансоруллоҳ, ҳизби Наҳзати Исломи Тоҷикистон ғайриқонунӣ эълон карда шуда, фаъолияти онҳо дар қаламрави кишвар манъ карда шудааст. ба ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон ворид паҳн, истеҳсолу чопу нашр намудани адабиёту варақаҳо, аудио ва видеосабтҳои созмонҳои экстремистие ки дар боло қайд кардем манъ аст. низомномаи мақомоти васоиту парасторӣ бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 25 январи соли 2017 таҳти рақами 30 тасдиқ гардидааст. низомномаи мазкур дар асоси моддаи 149 кодекси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва моддаи 51 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёри ҳуқуқӣ ба танзим дароварда шудааст. ҳаминро бояд қайд намоем ки фарзандхондӣ дар асоси кодекси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва ба расмият дароварда мешавад. фарзандхондӣ шакли пӯшида мебошад. шахсоне ки муҳтоҷ барои гирифтани фарзанд мебошанд, онҳоро дар муроҷиаташон дар китоби махсус ба қайд гирифта аз рӯи имконият ба онҳо фарзандхондӣ карда дода мешавад. масъалаҳо оид ба фарзандхондӣ
ва таъин намудани вазифа парасторӣ дар асоси аризаи хаттии шаҳрванд ва дар ҷаласаи комиссия баргузор намуда дар он ҷо мағлуби омӯзиш қарор дода мешавад. Фарзандхондӣ ин асосан бо қарори суд байнобар гирифта мешавад. وابسته به این مسئله با مقامات شما مراجعه میکنید؟ مقامات وسایط پرستاری مخصوص کتاب داریم که آنها را همچون احتیاجمند قید می‌نماییم. دوره که در تاوتخانه شهر کودک به پرستاری والدین میماند و ما مکتوب ارسال می‌نماییم و در اساس مکتوب ارسال نموده تاوتخانه شهر ما در قیدی که مثال در ما هستن از روی نوبت و آنها فرزندخوان کرده داده می‌شویم. پیش از فرزندخوانی شخصیت همون شخصانی که با وسایت میگیرن اویله ها سنجیده میشن که از شرایط اول شرایط آنها را میسنجیم و مثال معلومات های لازمه رو طلب می‌نماییم، مثال داغ سوری نداشته باشند یا به یگان کسلی ها گرفتار نباشند، در همون اساس موادهای لازمه پیشنهاد می‌کردیم. چون که در بسیار کشورهای جهان خوابگاهی فرزندخوانی یک نوع یک جنایت دیگر قاچاق انسان فروش انسانی عملی می شود. این خیلی حادثه در ما نشده است. نه حالا ما با خیلی حادثه نشده است. تشکر زیاد. ظاهر دوسالیزاده شما سردار ریاستی اگنتی سقورت اجتماعی و نفقه در شهر پنجکین می باشد. همین نفقه ها در اساس کدام قانون ها تعیین کرده می شوند؟ شرط های اون رو همین شهر میگوید. در ماده 13 قانون جمهوری تاجیکستان درباره نفقه سقورتایی و دولتی آمده است. نفقه سقورتایی از روی سن سال برای مردها هنگام رسیدن به سن 63 سالگی و برای زنها هنگام رسیدن در سن 58 سالگی با شرط های زیرین نفقه تعیین کرده می شود. موجودیت بودن نه کمتر از 300 ماه برای مردها یعنی 25 سال و موجود بودن نه کمتر از 240 ماه برای زنها یعنی 20 سال نفقه تعیین کرده میشه. خب همین معیاری نفقه چطور معین میشه؟ مثلا که بعضی میگن من چندین سال کار کردم نفقه‌ام ناچیز است. همین رو شما چطور معین میکنید؟ اون و هست اون جدول اون ترتیب مقرر شده پیش بینی میشه. وقتی که شهروند مراجعت میکنه برای نفقه دفترچه مهنتش ازشون میگیریم. سهم‌های سقورتایی که در دوام کاری فعالیتشون کار کرده باشند سهم گذاشته باشند از روی همون سهمشون نفقه تعیین کرده میشه. در قانونگذاری جمهوری تاجیکستان برای بانوان زنهایی که بیشتر از 5 فرزند بله تربیت کرده باشند نفقه از کدام سن سال پیش میشه؟ برای زنهایی که سنشون به 53 رسیده باشد و 20 سال سابقه کاری داشته باشند و زیاده از 5 فرزند داشته دولت امتیاز داده است که از سن 53 سالگی میتونن به نفقه برن. همین مفهوم نفقه سقورتایی است. بله نفقه اجتماعی هست. همین چی شرط مردم؟ نفقه سقورتایی هنگامی که به سن نهایی میرسند و از نفقه زمینوی زیادتر نفقه میبرند نفقه سقورتایی میشد. نفقه اجتماعی باشد اونها سابقه سقورتایی ندارند نفقه اجتماعی تعیین کرده میشود یعنی حاضر 214 سومون 50 درام میشه. 214 سومون 50 درام. اکرام دیروز در جریان ارائه پیام نبردی پیشوای ملت اعلام کردند که از 1 سپتامبر سال 2026 نیست نفقه ها تا حد 15% درصد زیاد کرده میشود. عموما در همین ریاست شما نسبت مراجعت شهروندان چطور مناسبت میکنند که آنها سریع وقت نفقه های خود را گیرند با نفقه تعیین شود؟ حاضر مواجهت شهروندان آمده ما کوشش کرده استیم که سریع وقت نفقه‌شون رو تعیین کنیم و خدمتامون رو رسونیم. یعنی ریاست تمام مسائلی که باشد ما بررسی میکنیم. نفقه در اساس قانون یعنی بله نفقه سقورتایی و دولتی مشکلی نیست. همین طلبات قانون ها رعایت میشود. بله رعایت شده است. تشکر سلام باشید. قید کردن به مورد است که جنایت‌های کیبری پیوسته تغییر یابنده بوده. یگان دولتی دنیا امکانیت 100% حمایت نمودن امنیت اطلاعاتی خود را ندارد. وابسته به این دولت ایالات متحده آمریکا و فرانسه تا 50-70% امنیت اطلاعاتی خود را حمایت کرده میتواند خلاص. از همین سبب
мақомотҳои қудратии тоҷикистон низ мубориза бар зидди ин ҷиноятро пурзӯр карда истоданд, аммо ҳоло ҷиноятҳои латентӣ, яъне ноошкор дар самти ҷиноятҳои самти иттилоотӣ боқӣ монда истодаанд. аз ҳамин сабаб аз ин лиҳоз тоҷикистонро зарур аст ки ҷиҳати таъмини амнияти иттилоотии давлат ҳамкориро чи дар сиғаи бисёрҷониба ва чи дар доираи созмонҳои минтақивию байналмилалӣ тақвият бахшад, зеро дар шароити пуртазоти замони муосир ҳеҷ як кишвари дунё дар танҳоӣ амнияти худро таъмин карда наметавонад. تشکر. ҳамзамон бояд қайд намуд ки тибқи талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар масъалаи фарзандхонӣ ва моддаи 125 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон кӯдаконе ки онҳоро ба фарзандхонӣ қабул кардан мумкин аст, пеш аз ҳама қонунгузор дар ин бора мухтасар қайдҳои худро дарҷ намудааст ва гуфтан ба варид аст ки фарзандхонӣ яке аз шакли афзалиятноки кӯдаконе мебошад ки бепарастор мондаанд, яъне бепадару модар мондаанд ва дар айни замон аризаҳое ки аз ҷониби шаҳрвандон ба суди шаҳри Панҷакент ва ҳамзамон ба прокуратураи шаҳри Панҷакент дар масъалаи фарзандхоншаванда пешниҳод мегарданд, қайд кардан ба варид аст ки онҳо пеш аз ҳама дар хулосаи фарзандхоншавандагон маълумоти мухтасар надоранд, маълумоти ҳуқуқиро низ доро намебошанд. чӣ тавре ки намояндаи комиссияи оид ва ҳуқуқи кӯдак қайд намуданд, пеш аз оне ки онҳо шахсро ба фарзандхонӣ қабул мекунанд, бояд дар китоби қайди махсус ба қайд гирифта шаванд. ҳамзамон пеш аз ҳама шарту шароити онҳо ба инобат гирифта шавад ва дуюм дараҷа айни ҳол аризаҳое ки бисёртар муроҷиат мешаванд, ин байни хешу таборон гирифтани фарзандҳо ба чашм мерасад ки қонунгузор ин ҳолатро ба назар гирифта пеш аз ҳама талаб менамояд ки фарзандҳое ки дар ятимхонаҳо айни ҳол бевасию парастор мондаанд бояд мадди назар аз онҳо фарзандхон гирифта шаванд, зеро ҳамасола харҷи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар хонаи-интернатҳо бар зиёд ба мушоҳида мерасад ва он кӯдаконе ки дар хонаи-интернатҳо ба воя мерасанд, маҳз онҳо ниёз ба васию парасториро доро мебошанд. бинандаҳои азизу арҷуманд, дар хотимаи барномаи навбатии маърифати ҳуқуқӣ ман аз номи ҳамаи шумо ба он намояндагони масъуле ки аз мақомоти прокуратура, суд, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, мақомоти васоят ва парасторӣ, агентии раёсати ҳифзи иҷтимоӣ ва нафақа, пиромони масъалаҳои мубрами рӯз, шарҳи изоҳу қонунҳо дар ин барнома ширкат варзиданд. арзи сипос мекунам ва умед мекунам ки мо ҳамагон дар татбиқи дастуру супоришҳо ва нишондодҳои паёми пешвои муаззами миллат ки санаи 16 декабри соли равон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ироа гардид ва роҳҳои баландбардоштани маърифати мардумро муайян кардан саҳми арзандаи хишро мегузорем. бори дигар як башорат медиҳем ки санаи 12 декабри соли равон дар иҷлосаи навбатии созмони милали муттаҳид боз як ибтикори пешвои миллати тоҷикон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи эълон намудани соли 2027 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ пазируфта шуд ва ин тадбирҳо имкон медиҳад ки мо ҳамагон барои баландбардоштани маърифати аҳли ҷомеа саҳми арзандаи хишро гузорем, зеро ҷомеае ки дорои маърифати баланд аст дар он ҷомеа тамоми соҳаҳо рушд мекунанд ва мардум озоду обод ва эмин аз ҳама гуна хатарҳои бегонагон фаъолият хоҳанд кард. ба ҳамаи шумо ташаккур, саломату сарбаланд бошед то барномаҳои навбатии маърифати ҳуқуқӣ.